Салом алайкум, бародарои азиз. Як видеои нава нишонтон медиҳам. Настройкаи нав, тарзи Wi-Fi, яъне ки лозим нест парол кофтан. Вақте ки телефони дӯсти шумо дар назди шумо бошад, парол дар кор нест. Ҳозир ман нишон медиҳам, ки без парол чӣ хел дар Wi-Fi даромада истифода бурдан. Медароем настройка, подключение. Чӣ хеле дидем, бародарои азиз, шумо дар телефони худатон медароед, Wi-Fi-ро включать мекунед ва поиск мешавад. Дилхоҳ Wi-Fi мебарояд, шумо выбирать мекунед, парол мебарояд. Не, парол лозим нест. Вақте дӯсти шумо дар назди шумо бошад, телефони вай қади боло штрихходро дидем, бародарои азиз. Штриххода медароем. Ана ҳамин хел ва дар телефони дӯстатон медароем. Точка доступ гирён карда, чӣ қадар ки дидем, дар поён код штрихход мебарояд. Штрихходро меҷиқем, штрихход мебарояд ва бо Wi-Fi худатон дар болои ин гирифта скрин карда мегирад ва метавонед аз Wi-Fi дӯстатон истифода баред. Бародарои азиз, лайк, подписаться ва поделиться фаромӯш намекунем. Чӣ проблемаи телефонтон дорам, дар комментария бинависен. Иншалло, ки видео карда мепартоем.